Ҳей, тоқӣ ба сарат, тоқи шоҳӣ ба сарат. Ҳей, рӯзи тӯй шамондем, надодем хабарат. Ба сар тоқи шоҳӣ ба сар, шинам сари кӯчаҳо, пурсам хабар. Рӯзи 25 соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии анами Кадиллак Эскалейд, дута Ламборгини Корвет, панҷта Е-класс 212 бората инами хона. И Кадиллак Эскалейди Барак Обамайт, брат, медонӣ? Э, мардак, билет гирифта наметонӣ. Анами Лексуса як тетида ма бепул ай комментария рӯзи 25 подарка мекунам. И Лексус боша, ай Телеграм як тетида ма бепул подарка мекунам. Лайк монди, соҳиби Лексус мешай. Подписаться кардӣ, соҳиби Лексус мешай. Билет гирифтӣ, соҳиби Кадиллак мешай. Ҳичи накардӣ, соҳиби бало мешай. Барои анам то рӯзи 25 вақт дорӣ, то рӯзи 25 шанс дорӣ, ки кадомиша қабул мекунӣ. Хоҳӣ ки дар зиндагӣ соҳиби як чиз бошӣ, аввал дар зиндагӣ риск кун. Кадом нафаре ки 30 дона билет мегирад, як билети дига ай консерти Ҳамдам Собиров подаркаш мешавад. Бо анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Рӯзи финал калит ай дасти Ҳамдам Собиров ту худат қабул мекунӣ. Нафаре ки мухлиси Ҳамдам Собиров, нафаре ки мехоҳад ки Ҳамдам Собиров тамошо кунад, марҳамат, биёед, дар финали бозӣ иштирок кунед. Ёддорӣ, замоне буд, анаи мошина дар танаи суратҳои наклейка медидем, жвачка мехоҳидем ку дар наклейко. Ана ки замониш омадагия, ки ту ба 55 сомон соҳиби анав мошиное, ки дар наклейка медидӣ, соҳиби анав мошин мешавад. Старт бозии акав додар ё 100 билети апав хоҳар, кадомиша бигем? Рӯзи 25 соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, финали бозии анами Кадиллак Эскалайд, дута Ламборгини Корвет, панҷта Е-класс 212 фората инами хона. Бо фората Кадиллак Эскалайда бигӣ, фората инами хонаи 136 квадрата бигӣ, ки хонара худмон ба дасти худмон ремонт кардагим, хонара худмон ба дасти худмон тайёр кардагим. Э, бача, хонаи 136 квадрата дута спальни дора, дута баня дора. Ана китбест, ки хонаи чӣ хелия, хеле хонаи простой як нест. Хона бимон, бозӣ бимон, бозӣ мемонум, хона мемонум, номер як мешавад. Рӯзи 25 соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, мардум, финали бозии анами Кадиллак Эскалайди самолёт, Кадиллак Эскалайди вертолёт, Кадиллак Эскалайди лодка. Э, бача, байни уқёнуси Ором бурдем, тира айхов хезонда натонистем. Як бор бест, ки мардум соҳиби любой чӣ шидесе, то ҳолиам гаштаӣ ба ӯ просто гаштану ба ӯ просто гапи каса гӯш кардан, ту дар ҳаётат соҳиби ягон чӣ намешавӣ. Зиндагӣ данам чӣ хел рафта ҳисаба данам хел рафтан мегирад. Барои анам то рӯзи 25 вақт дорӣ, то рӯзи 25 шанс дорӣ, ки кадомиша қабул мекунӣ. Э, мардак, билет гирифта наметонӣ. Анами Лексуса як тетира ма бепул ай комментария рӯзи 25 подарка мекунам. Рӯзи 25 соати 22:00 анами Лексуса як тетира ма бепул ай комментария подарка мекунам. И Лексус боша, ай Телеграм як тетира ма бепул подарка мекунам. Ана ки бес, ки канали ма чӣ хеле: лайк монди, соҳиби Лексус мешавӣ, подписаться кардӣ, соҳиби Лексус мешавӣ, билет гирифтӣ, соҳиби Кадиллак мешавӣ, ҳичи накардӣ, соҳиби бало мешавӣ. Фаҳмидӣ? Ҳичи накардӣ, соҳиби ҳичи намешавӣ. Дар зиндагӣ ҳам хеле: то ҳаракат накардӣ, ягон чӣ намеёбӣ. Меган, ай та ҳаракат, айма баракат. Э, бача, и майдона, и майдона кадоме метавона оши ҷону шава, кадоме мезана оши ҷону шава. Ҳама дар ҳаёт риск мекунад, ки барои худаш мекунад, ки зиндагим агар хуб шава, на ин ки риск кана Москва барава, зиндагӣ ҷура шави, хуб кунад. Э, ҳама вақт любой одамизод риск мекунад дар ҳаёт, барои зиндагии худаш мекунад, барои хубии худаш мекунад. Пага мехоҳад, ки фарзандои вай азоб накашад, пага мехоҳад, ки фарзандои вай ба орзу ҳавас бирасад. Анами зиндагӣ инамиай. Зиндагира анами мегам, пастию баландии зиндагира инамиай. Фаҳмидаистӣ? Анамира зиндагӣ мегам. Барои ҳамқа, брат, хоҳӣ ки дар зиндагӣ соҳиби як чиз бошӣ, аввал дар зиндагӣ риск кун. Кадом нафаре ки ҳозир билет мегирад, ноим билетша меҳровар ба пеш мемонад. Анами шоҳҷоизара зад, Кадиллак Эскалайда зад, я Айфон 16 дига айноми ма подаркаш мешава. Любой чӣ бигӣ, подаркат мешава. Ҳамдам Собиров, Ҳамдам Собиров, рӯзи финал калит ай дасти Ҳамдам Собиров ту худат қабул мекунӣ. Нафаре ки мухлиси Ҳамдам Собиров, нафаре ки мехоҳад ки Ҳамдам Собиров тамошо кунад, марҳамат, биёед, дар финали бозӣ иштирок кунед. Кадом нафаре ки 30 дона билет мегирад, як билети дига ай консерти Ҳамдам Собиров подаркаш мешавад. Бо анам билетош дар дури барабан бозӣ мекунад. Рӯзи финал як мошини дига просто так подарка мекунем, ки барои ки ту финала тамошо омадагӣ, мезанӣ, соҳиби мошина бо телефонҳо ай дури зал мешавӣ. Э, бача, ҳами ту пеши ма биё, бе ҳечи намерай. Ман дар ҳами ҳаёт я сағирае ҳастам, я сағираи ба баракатам. Охи, я бачае ҳастам, я бачаи ба баракатам. Ман дар ҳами ҳаёт я бачае ҳастам, бачае ҳастам, ки хеле Ба баракат мира наброем. Пеши ма биё, ту соҳиби Лексус меша, пеши ма биё, ту соҳиби Кадиллак меша, пеши ма биё, ту соҳиби любой чӣ меша. Ҳами салом кунӣ, биё, соҳиби Лексус ай комментария меша. Фаҳмиди, ака, брат, ту соҳиби чӣ хеле меша? Ма чӣ хели бачаем? Э, бароям ин майдон майдони далерия. Форатаки риски, форатаки соҳиби ягон чӣ бишай. Ҳама вақт дар ҳаёт як чира риск мекунӣ. Риск накардӣ, соҳиби чӣ намешӣ. Ба 55 сомон ту фикр ки соҳиби анами Кадиллак Эскалайд мешавӣ. Як бор бес фикр ки чӣ хели замон омада. Ҳозир ӯ замон замони пеш нест. Як замоне буд, ки мардум ку мардум барои нон ҷанг мекарданд. Э, бача, ёддорӣ, замоне буд, анаи мошина дар танаи суратҳои наклейка медидем, жвачка мехоҳидем ку дар наклейко. Жвачкаҳои 50 дирама, 30 дирама буд, ёд дорӣ? Даҳанам наклейкаҳои мошина медидем. Ана ки замониш омадагия, ки ту ба 55 сомон соҳиби анав мошиное, ки дар наклейка медидӣ, соҳиби анав мошин мешавӣ. Соҳиби мошини мешавӣ, ки Корвет, Ламборгини, соҳиби мошини мешавӣ, ки як дона дар Тоҷикистон, соҳиби мошини мешавӣ, ки Кадиллак Эскалайд ба 55 сомон мешавӣ. А, бача, ин ҳамин 55 сомона як бор бес любой тайма просто нами замона дар расход мекунем. Любой тад нами рӯзо меброи, 55 сомон расход мекунӣ дар шикамат, соҳиби ягон чӣ шидӣ? Соҳиби ҳеҷ чӣ нашидӣ, бирадаем. Қад мегум, ана 55 сомон дар риск нигоҳ ки соҳиби чӣ мешавӣ. Нафаре ки мега: «Ба худо, ин бозӣ да ма боварӣ надорум, дурӯғ ай» ку, дари хонашон бар, ба номи худо бо меган: «Ин бозӣ ростай, ин ин бозӣ ҳалолай», мегӯяд. Барои он гапи ягон каса дар зиндагӣ гӯш накун, ҳаракат ки. Фақат оз як замонааш таги любой кас метавона ба любой роҳ зиндагиша пеш бара. Ҳа, бача, як кас ароба мекаша, як кас ин кора мекуна, як кас ӯ кора мекуна, як кас Москва мера. Дидести, любой кас метавона зиндагиша ба любой роҳ пеш бара. Не ки замони омадагие, ки ба 55 сомон зиндагие ки нам хеле азоб кашида бурдаиста буд ку, анамра ту метавонӣ соҳиби 150 000 доллара кунӣ. Замони омадагие, ки анам хонае ки дорӣ, анам хоната ту метавонӣ соҳиби яксаду соҳиби хонаи 150 000 доллара кунӣ. Ҳозир бидро билет, бинархи билет 55 сомон. Ана ин рақамҳо 14 14 нигоҳ ки, брат: +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Ҳам Ватсап Душанбе Сити алиф, любой чӣ дора, ҳамин бидро салом бинавис, илтимос. Баъдан дар Ватсап занг назанед, дар нуми ҳама ҷонум. То замоне ки 100 билет бировардани мара билет ҳасте, ба худо, успеть то намекунем ответ доданда, братано. Данутон ҷон, ҳамин бидро чек тапарто, нон танавис, муддати 4 соата билетат мерава, барое ки мо успеть то намекунем. Э, бача, шумо як бор бинед, охват 20 миллион шидагиай. Дар як моҳ 20 миллион одам мебина дар як ҳар любой. Е, бача, ягона бозие ки любой старти ма, любой видеои ма почти 1 миллион просмотр мегирад. Медонӣ, барои чи 1 миллион просмотр мегирад? Барое ки ман чизи мардума во время мебарам, дар дастш метам. Ҳаққи мардума нахӯрдам, каса фреб накардам. Ҳамин меган: ҳақ нахӯ, иншоалло ку раи рост мерай. Барои ҳам ҳама вақт дар зиндагӣ ҳаракат ки ҳақ нахӯ, фақат риск. Ҳамин коре ки ту медонӣ, ки судат намекуна, коре ки медонӣ, тура банкрот намекуна, дар он кор ҳатман риск. Ба 55 сомон, брат, ту никогда камбағал намешавӣ. Ҳам қад мегум, ба 55 сомон ягон вақт камбағал намешавӣ. Ин ҳам қадар намирӯз 55 сомон расход ки, пага меёвиша, барое ки анам суми ночизай. Анам суми ночиз метавонад тира соҳиби анами Кадиллак Эскалайди 150 000 доллара кунад. Анам 55 сомони ночиз метавонад тира соҳиби анами Корвет, Ламборгини кунад. Ҳами тибидро ҳозир 55 сомон дангала ки, ҳами боварӣ надорӣ, рӯзи финал биё, билетота дар дастат метан, худат бар дадури барабан парто, худат бира, бозира бирор. Любой тад медонӣ, ки ҳамаи бозии ма дар шоҳидӣ мардум мезгара. Ягон бозии ма ҳоли нашида, ки дар хона гузашта боша. Любой бозии ма дар ҳазор, 10 000 одам иштирок мекунанд. Марҳамат, биё, там иштирок дар ан бозии ма. Биё, бизан лайкора, лайкои Лексус дора. Биё, бозии апау хоҳар рӯзи 25-ум финал дора. И Кадиллак Эскалайди Барак Обамайт, брат, медонӣ? Э, бача, мардум барои ин мошин худи Дубай суратгирӣ мерафтанд, мардум барои ин мошин худи Дубай клипкунӣ мераванд. Вес ҳамин Тоҷикистон мешиноса, ки ҳамин мошин мошини май. Ин мошина ту задаем, блогери нав боши, автоматӣ блогерит мекунад. Ҳамин офиси нав, офис ҳар ширеста боши, офизаву офизит мекунад. Барои ҳамқа ҳаракат ки ин мошина миллион одамо мешиносанд, миллионҳо мешиносанд. Ира ёд набарор, ки 20 миллион охвати хеле бадаҳан осонаи одамо орзу мекунад, ки 20 миллион одам дар як моҳ тамошо мекунад. Ҳазор раҳмат ҳаматонда. Рӯзи 25-ум соати 22:00 ба вақти Тоҷикистон, 20:00 ба вақти Москва, анами Лексуса як катида ма айнами телеграм каналам. Бепул подарка мекунам. Рӯзи 25-ум ана мирам, туда бепул подарка мекунам. Кадом нафаре ки ҳозир медроя, 1200 сомон да билет мегира, ҷош да телефон подаркаш мешавад. Бо ҳам билетош дар рӯи барабан бозӣ мекунад. Ҳозир ҷиян тарои ки биёяд, телефона қабул кунад. Э, бача, рӯзи 25 мебинӣ, ки анама 1200 сомона тира соҳиби Кадиллак Эскалайд кард. А бача, бор бес фикр ки, ба 55 сомон Кадиллакат метана, мегирӣ. Ина ма ози тира гуфтаистам прямо, ки ози ман ба 55 сомон тира Кадиллак метавам, ту намегирӣ? 55 сомон бите, Кадиллакат метавам. Ҳей, тоқи ба сарат, тоқи шоҳӣ ба сарат. Ҳей, рӯзи туй шамондем, надодем хабараш. Эй бача, рӯзи туйра мондем, шумо оли ҳамида хабар додагӣ нестен. А духтар, рӯзи туй тамондем, шуд, метем, ина мерай. О, да чишмо ҷонуме, гиранаки, гиранаки, гиранаки. Хай, рӯзи туй тамондем, шуд, метем, мерай, гиранаки. Ира шу метем, рӯзи туй шамондем, хабардор шида гиристеста, гиранаки, да қошот ҷонум. Хай, шуд, метем, мерай. Ягон кас ма утра бина, мега, ё соқ нестан, ё соз нестан. Иншалло, оли шутирам копия мешава. Данумтон ҷонум, илтимос, братано, дануми ҳама ҷонум, кадомид метонен, оши ҷонтон шава. Просто кам тарак дигаргун кунен, мардум перепутать мекунад, мардум ошибка мекунад. Бисёр ҷода, ба худо, аки ҷо чизиш набуд, ман гуфтанӣ то набудам. Данумтон ҷонум, бисёр маро перепутать мекунанд қайтон. Бароям қа илтимос, камтар дигаргун кунен. Мепр як бозиёра мепурсам, мегӯм, ман дарак надорам, ай бозӣ чӣ хеле бозӣ. Баъд медурора, нишон метам, бисёр қати мақсад мувофиқ шидагиак. Ба ҳам хотир, дануми ҳама ҷонум, кадомид мекунен, оши ҷонтон шава. Каси Ютуб на, и площадка Ютуб ай ҳамай, и каси метавона оши ҷону шава. И площадка Инстаграм ай ҳамай, ай ман нестем. Метавони оши ҷону шава, бикӯ, не ки кам тарак дигаргун, ки мардум қати якдигар қати совпадать нашаванд, мардум ошибка накунанд, мардум хато накунанд, мардум перепутать накунанд якдигара. Брат, ин майдон майдони далерия. Кадоми метавона оши ҷону шава? Мегӯянд ку, далерӣ кун, ки майдон аз далер аст. Агар рӯбоҳ далер афтод, шер аст, мегӯянд ку. Ин майдон майдони далерия. Иҷа касе метавона оши ҷону шава. Метавонӣ бидро, билет бигӣ. Ҳамин қуввау тавоноии билетгирӣ дорӣ ба 55 сомон, марҳамат, бидро, билет бигӣ. Хоҳӣ, билет бигӣ, нафората, билет нагӣ. Брат, ҳамин боварӣ дорӣ, билет бигӣ, боварӣ надорӣ, нагӣ, бред. Фарқ надорад, ба билет гирифтани таам бозӣ мабуд меша, ба нагирифтани таам бозӣ мабуд меша. Просто дар иҷа медонӣ чӣ меша? Амро ҷуръот соҳиби мошин меша, ту просто так мемонӣ, амхе бо мегӣ, ки дурӯғай. Барои ҳамқа ҳаёт рискай. Ҳами каде кто не рискует, меган, тот не пьёт шампанский. Чӣ қа метавони риск? Баи 55 сомон тра ягон ҷода суд намекунанд. Анаки нигоҳ, ки чӣ хеле майдонай. Э бача, барои ҳамқа дар ҳаёт нахи далер бош, шер бош, ҳама вақт мард бош. Мардӣ набувад фитодаро пой занад, меган. Гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ, меган.